لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. Ассалому алайкум, тамошобинони азиз. Умедворам, ҳамагитон хуб ҳастен. Хубии шумо орзуи ҳамешагии ман аст. Влоги имрӯзамона аз тайёр кардани пирожки сар мекунем. Ҳама чизоша ман шушту, маҳсулотое ки дар пирожки дар кора шуштум, тозашон кардам, ҳам хел майда кардумшона. Дар пирожки мо ана ҳамин маҳсулотҳо меравад: пиёз, болгарский, рӯған, капуст. Пирожки имрӯзамон бо капуст мешавад, тамошобинони азиз. Маҳсулоте ки даруни пирожкида мемонем, тайёр шуда намехел омада, мемонем, камтар хунук мешавад. Пирожки капусти кӯдак намехӯра, барои кӯдака намехел камтар гӯшти мурғи бирён кардагӣ буд, аз ҳамон пиёз, сир меандозем даруни пирожки монда барои кӯдака. Влога то охирша тамошо кунен, дастгирия фаромӯш накунен, тамошобинони азиз. Аз шумо фақат як дастгирӣ. Хамири пирожкимонам расида, ганами хелмад ози зувола мегирем, мемонем, камтарак зуволаомонро мегира, баъдан тинук карда пирожкиро мепазем. ضياء منه القمر يستحيي كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلب خير المرسلين في العلم فاقت علم كل العالمين خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. عائشة حبك له حب من يحبه فصرت أحب الناس لقلوب المسلمين بنت أبي بكر حبيبي رفيق النبي رسول الله. ضياء منه القمر يستحيي كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. فازت بقلب خير المرسلين في العلم فاقت علم كل العالمين خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. عائشة حبك له حب من يحبه فصرت أحب الناس لقلوب المسلمين بنت أبي بكر حبيبي رفيق النبي رسول الله. ضياء منه القمر يستحيي كل النساء تود أن تكون مثلك يا عائشة بنت أبي بكر حبيب رسول الله. Пирожкаи морам тайёр шуд, тамошобинони азиз. Ана ҳамин хел омада. Ба мо иштиҳои таом, кадоме хӯрдеса ба ваю ҳам иштиҳои таом. Дар ҷебоша камтар мурчи куллаи бигем калонаша ҳавайро мегирем, майда мекунем, хокакш мекунем барои ягон хӯрокода истифода бурдан, беҳад бамазза мекунад. Боз инам хелда мемонем шона, як вай мебара, бакал мебара дурунаш. Анам хе майда шудан мурчомон мегирем, дар ягон банкача мемонем, ягон хӯрокода истифода мебарем. Дар ҷебоша камтар гӯшти мурғай ҳавайро бирён мекунем. Чӣ хеле ки дар влогои пештарам гуфта будем, ки корхонаи шаварам баъди соли нав маҳкам шуд, рестораншон, баъдан ҳам продуктҳоша дар коргаро тақсим кардан додам, бигем бисёр гӯшт шида буд, морозилникода ҷон нест, дига мондаанда. Ман ҳамашонам хе бирён карда мондам. И гӯшти мурғи бигем грудкае, ҷои лаҳмии гӯштае ку ҳамона барои шаурма тайёр кардану барои ягон намуд салатҳо. Баъдан озиам хел бирёншон мекунему дар кастрюл гирифта мемонем, ягон чиза дар кор мешавад. Мисол, ягон шаурма мекунем хонада ё ягон бутерброд, ам хел чизода дар кор мешавад. Тамошобинони азиз, гӯштора бирён карда гирифтем. Ана ҳамин хел омадан, майда шудан гӯшто. Намедонам, бисёр кофтум ё барои чи ҳам хел майда шуд гӯшти мурғ. Лаҳмуш ки будак, тез ҳамин хел майда майда шуда рафтанд. Камтар дига гӯшташ мон, гуфтум, ба ёша бирён накунем, биё фарш карда монем, ягон хӯрокҳода ирам истифода мебарем, котлет мекунем ё ки барои тефтели, ҳамин хел чизо дар кор мешавад. Ҳамин хел карда мясорубка бировардум шона, ҳамаша инам хел бировардум, тайёр шудам, пакета гирифта дар морозильник мемонем. Хайр, тамошобинони азиз, влоги имрӯзаро дар ҳамин ҷо ба охир мерасонем. Аз ҳамагитон миннатдорам барои дастгириҳо, барои суханҳои хуб. Шумо ҳастем, ки канали мо пеш мерад, ҳамаш ба дастгирии шумо. Хайр, дар паноҳи Худо бошед, мардуми хуби мусалмони рӯи дунё. То видеои оянда Худованд ҳамагита нигаҳбон бошад.